ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ кардем, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама карда бошад, марамаш шумо метавонед ки сурат маълумота дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшида рекламада мегузорем. дар имза навори чӣ мошинро карда, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, Toyota Camry 2 бо нархи арзон ҳастай, великои фурӯшӣ ҳастай, Opel Astra бо нархи арзон ҳастай, Land Rover Sport бо нархи арзон ҳастай, Lexus RX ваз 2107, Daewoo Nexi, Daewoo Leganze, Hyundai Starex, Opel Sedan ваз 2114, Opel Duty Sotka ҳастай, Zili Borkash ҳастай, Opel Karava дигар ҳама маркаи мошина ҳастай, ки бо нархҳои арзон қабул кардем ва пешкаш мекунем, нархҳои арзон кардем. ва дӯстон аз нагуфта намона, касоне ки мошинои фурӯш дорен, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама карда бошад, сурат маълумотро дар ин рақамҳо рӯй кунед, реклама мекунед ва курси имрӯза бошад 115 сомону 50 дирҳам. Марҳамат рафтед, навора сар мекунед. мегзарем ба аввалин великои фурӯшӣ. Великои фурӯшӣ ҳастай дӯстон, ки бо доставка ва тамоми намуди размерҳо ҳастай. Ин велико ай размерои барои одамои яксола то размерои одамои калонсола ҳастай. Великои беу корейский сайстени зурка тамоми Тоҷикистонда доставка доранд. Нархҳошон сар мешавад ай 250 сомон то 550 сомона велик ҳастай. Дӯстони азиз, ай 250 сомон то 550 сомона ҳастай. размерои хурд ва размерои калоншам ҳастай. Бо дигар намуд вариантошам ҳастай. Агар шумо хоҳем, бо дар WhatsApp шумода рӯю мекунам. дӯстон аз адресшон шаҳри Душанбе, дӯстон аз 7 километр доставка ба ҳама ҷо мекунанд ва рақамҳошон ҳастай, мегафон кор мекунад. Дар рақамҳошон WhatsApp, имо, Telegram рақамҳои 1769 дорад. Дӯстони азиз, агар шумо хоҳем бо суратҳои дигарша ба шумо рӯю мекунанд. Великои чихелекту, великои беу корейский сайстени зур. Нархҳои дастрас кард. Дӯстони азиз, нархҳои арзон, тем боле ки бо корейский аҳамада вариантҳои зурш ҳамин корейский ҳастай. ин аст дӯстон, аз суратҳош мондаги ҳастай. бо диққат тамошо кунед, кадомеша ки маҳбуб карден скриншот карда дар ҳамин WhatsApp рӯй кунед, ба шумо рӯй мекунам. ё ки дигар маълумотои пурра ва аниқтар аз рақамҳои поёмда марама занг занед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастай дӯстон, срочная Lexus RX серияи ҳастай дӯстон, ки соли барои 2006 сол ҳастай, ки сӯзишвориш мегардад газ, бензин, объем моторша 2.4 гуфтиян соҳибшон. Акна медонам мумкин ира 2.4 ки часпондаган ё ки хато кардаган, ака маълумоти соҳибшон ҳамин хел ҳастай. Бо кадомето ки мехарин, бо анин қада гирин. дӯстони азиз, нархи мошина мега 80 000 гуфтесиян. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Хай бо рафта аз пеш биен мотор коробкаша рафта. Дӯстони азиз, бинем мошин снятия дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 80 000 сомонӣ ҳастай. алиш палиш нагуфта. рақамҳо мегӯяни соҳибшон ва рақамҳои WhatsAppшон бештар маълумоти пурра аз ҳамин рақамҳо. хоб, одамое ки дар навори мо мошинаи маъқуле ки намеёбем, дар комментари нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст. мо дар видеои оянда мошинои гуфтагии шуморо пешкаш мекунем. ва дӯстони азиз, нагуфта намона, касоне ки бо мегӯ мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошанд, хоҳем ки дар реклама монда, дар рақамҳои болобудаи 20 рӯй кунем, реклама мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай дӯстон, Land Rover Sport срочна фурӯшӣ. соли барои 2010 сол ҳастай, ки сӯзишвориш дизеля, объем мотораш 3 литра, коробка автомата. мошин фақат ки расходаш моторш мегад овоз дора, мегад мотор кадан дар кора мегад. Обшим мотор ремонт кадан дар кора. Обшим тонировкаш мегад буштага аса балнош соз, краска соз, хай мошинча хи внешний соз мегад. Фақат комоди мотор мегад кор дорад ва тонировкаш буштага. Хай кондитсионер дигар ю ҳама чи обшим доранд. нархи мошина 80 тамон диан соҳибшон бисёр не хай бо қатишон муомила мекунед. Дӯстони азиз, мошин алишӣ намешавад. мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошина 80 та гуфтагӣ ҳастанд. илтимос мекард кам кардан харидоро беҳуда нороҳат накарден. ҳатти устодтон маслиҳат кардед ки чанд сум мешавад расходи моторшон, баъд занг занед. рақамҳошон мондаги дигар маълумотошро одами харидор гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай дӯстон, Hyundai Starex мошини мусофиркаш светои сафед срочна. соли барои 2000 сол ҳастай, ки сӯзишвориш дизеля, коробкаш механикаи мошин мегардад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
دوستان از خیلی ماشین سوز ازش خیلی سرپینای مایدک داره بالونش هم میونه است ماشین سوز است نشد دکمنتش بخوتون انی خدمت میگیره این ماشین قرار داره در پایتخت و فروخته میشد با نرخ 35000 сомонӣ бо муомила дорад. Сарошна мегӯяд пул дар кӯраи мошина фурӯшта бо нархи 35 та бо муомила дорад. Мошин чӣ расходро надорад наша нагуфтаем. Бо хадаматон ки мехаред занг занед аз рақамҳои поёмда маълумоти пурраша гиред. Лайку аз мо видеои нав аз тарафи мо. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон Opel Astra F дар кузови седан. соли бори 1698 ҳастад ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар рулати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соз дӯстон аз як моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад. танировкаш 10 моҳи дига ҳастад. дӯстони азиз утуркадагӣ ҳастад хай мошинча созай. нархи мошина мега 38000 мегам бо савдо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар светои шоколади мендал. дӯстони азиз нархи мошин 38 бо савдо як қариб ки 10 моҳи дига ҳуҷҷат танировка дорад. фақат документош як моҳи дига мондаги дар шаҳри бохтар. мошин мега срочно фурӯхта мешавад. рақамош омодаги аст мегафон шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон Opel Vectra B дути соткай намедонам хеле соли бори 2006 сол ҳастад ки сӯзишвориш бензина мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар рулати хуби техникӣ қарор дорад. мошин суназ соза мегад ради интерес занг назанед. фақат одамои харидор алиши ба астраҷи ёки хечибек ё караван фақат алиш мешавад. азиз астраҷи хечибек ёки караван хеле астраҷи катим дӯстон аз нархи мошина мега 37000 мега бо хай муомила доштаи мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. ака нашу документош намадам ҳаста неста яъне мекрехтон нархи мошина 37000 сомон мондиам бо савдо дорад. дӯстон мошин дар ноҳияи ёвон ай. рақамош ҳастад тсл шахсоне ки мехарин ягон маълумоти иловагӣ мехоҳен марҳамат занг занед. хоҳиш ки лайкҳоро назанед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон ВАЗ 21014 чӣ хеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем баъри шумо мондем. мошини советскии молодёжни соли бори 2006 сол ҳастад ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар рулати хуби техникаи ки расходча нагуфта нашуд документош расходча ягон чиз гуфтагӣ нест. кадом то ки дӯстон аз мехарен хай бо занг занед аниқада гирем. нархи мошина мега 20 мегам бо савдо муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи 5 дӯстони азиз дар ноҳияи 5 нархи мошин 20 бо савдо доштаем. рақамҳои тсл соҳиб шумондагӣ ҳастад. ягон савол доред ягон маълумоти иловагӣ аз рақамҳои поёмда гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон самосва зил яъне ки зили фурӯши буркаш. соли бори 2006 сол ҳастад дӯстон ки мошин мега соза мега дӯстони азиз мақсад ки зили бичок мега 100 турбодор дӯстони азиз мотор мега дизел мошин нахаду. нархи мошина мега 58000 мега бо савдо мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи абдурахмони ҷомид дӯстони азиз 58000 сомон рақамош шумодаги аст мегафон. ягон савол боша ягон маълумоти иловагӣ марҳамат занг занед. дӯстон азиз шумо дам агарам хеле мошинои боркаш мошинои майда хона замин квартира ягон ҷои магазин боша чизе ки набоша барои реклама кардан мо ҳама чӣ дар каналмон реклама фурӯшта мегузорем. марҳамат агар ки дошта бошед шумо ҳам хеле маълумотша дар рақамҳои ватсапи моро ки дар боло видеомо реклама мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон Toyota Camry 2 соли бори 2008 сол ҳастад дӯстон ки сӯзишвориш бензина мотори 2.4 литра коробка автомата мошин мега дар рулати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошина мега 73000 мегем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. дӯстони азиз аки нашуд мотору коробкаша намедонам қузуфношам бо хайхтон рафта қатъи дига чиёш бинем. мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 73000 сомон мақсад ки бо хай муомила мекардем. дигар маълумотои пурра ва аз рақамҳои поёмда дӯстони азиз ҳамин дар навори мо дӯстони азиз агар шумо ки ягон мошине ки дар коритон боша агар ки наёфта бошед наистед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. шумо дастгирӣ кинед лайк занед навор дар рақибкунон падилсаз кинед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон Opel Astra G соли бори 1999 сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар рулати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин мегӯяд сирошона фурӯхта мешавад. Капоташ мегӯяд кришаш мегӯяд лакаш сӯхта. Агар бензин газ кор мекунад, чор боло мегӯяд 90%, аккумулятор нав, ходовой 60% азиз, печка кондитсионер ҳастаем. ҳуҷҷатош мегӯяд то охири моҳа мегӯяд буд мегӯяд навуҷа буд мешавад. Утул дорад азиз, мошин снят кардаги тайёрае. Хайди хай расход дора обшим. Нархи мошин 39500 бо муомила савдо дорад. Мошин дар шаҳри Бухтар. Рақамҳош омодагаст, шахсоне ки мехарем маромад занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон. ВАЗ 2107 мошини советский молодежный срочно фурӯшӣ. соли боривчаш 2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. мошин мега нахадвад сунад, мошине ки расход дорад сунад. Мақсад ҳуҷҷат надорад, утул надорад ва мошин яде ҷош хеле кор дорад сунад азиз. нархи мошина мега 7000 сомон мондиян бо арзон муомилаи хуб дорад. мега муомилаи хуб дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисоб сунад. шахсоне ки хеле бештар дӯст медорем, мақсад мухлис шен. нархи мошина мега 7000 аст. 2004 сол муомила дошта. хай мошина расход кини зур мешавад. мақсад бухтон занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Daewoo Nexi свети сафед срочно. соли боривчаш 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине моториш 1.6 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 6500 сомон. боз муомила дорад. рақамҳои мегафони историяшон омодагаст, шахсоне ки мехарен ягон савол дошта бошанд, ягон маълумоти иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан, дар рақамҳошон занг занед. Nexi дӯстони сафед 60000 сомон муомила доштаем. маромад занг занед. ҳарчун аз касоне ки мошини фурӯшдори хона замин квартира хона ки реклама мекунад, дар рақамҳои болодаи 20 рӯи ки мо реклама фурӯшта мегузорем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Daewoo Leganzi. соли боривчаш 2000 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.8 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. дӯстон аз соҳиби мошин мега ки мотор соз, коробка соз, ходовой соз мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. фақат ки ҳуҷҷат мекунӣ. мошин мега транзит ай учет синмат кардагӣ. балонош мега нав, фақат ки ҳуҷҷат мекунӣ. мошин шудай нархиш нархи арзон. нархи мошин 7000 сомон аст бо савдо муомила доштаем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархи мошин чӣ хеле 7000 сомон аст муомила дорад. оид ин мошин хоҳен ягон саволо иловагӣ, маълумоти иловагӣ дар рақамҳои поёмда аст мегафо ATCL занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузифи караван светои сафед. соли боривчаш 1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине моториш 1.6 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. мошин хелтон азиз ак 97 сол як бини нарха қимат нест. нархи мошина мега 15000 мегем бо арзон муомила мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи дан ғарадтон азиз. Opel караван светои сафед 15000 сомон 97 сол дар ноҳияи Дангара. рақамҳо шумодаги аст мегафо. шахсоне ки мехарем маълумот занг занед, маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. чун аз чӣ бошад чӣ бошад рӯи кен реклама мекунем ва хоҳиш ки лайкҳоро занед, навора дар афқотон падисаш кунед. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.